نه حشری عمومی دهوی هم نزد مزار دهه یخچ дар ҳашари имрӯза тавре бузургсоло гуфтанд қариб ки 90% аъзои хонаводаҳои деҳа иштирок доштанд бо як рӯҳу равони ободкорӣ, ҳама бо ҳам бародар, ҳама бо ҳам падару писар. Як фазои бисёр хуб буд. Ростӣ хурду хӯрок ҳама чӣ басанда буд, зиёдӣ кард ва ба ҳамаи касоне ки дар ин кори хайр даст доштанд раҳмату сипосгузорӣ мегӯем. худованд гузаштаҳошона раҳмату мағфират кунад ва чунин ободкориҳо мехоҳем бештар шавад. Як гӯшаи диёр ватани азизи мову шумо боз ҳам ободу зеботар гардад. махсусан бародарое ки дур аз ватан ҳастанд, дар хориҷ кору фаъолият доранд, барори иқбол муваффақиятҳо орзумандем. худоро шукр ватан тинҷа нигоҳбин доранд, ҳар рӯз ободу зеботар мегардад. тавре ман шоҳид гаштам, дар ҳақиқат ҳама мисли як оила барои яхч хизмат мекунанд. чандин корҳои дастаҷамонаро дидем, дар ҳақиқат хурсанд шудем. аллакай худи мардуми яхч як булдозер хариданд, чандин корҳоро трактор хариданд ва барои ободӣ боз ҳам кӯшиш мекунанд. ғайр аз хӯроки умумӣ боз аз ҳар хона хӯрок меомад. ҳама намуди хӯрок буд. сери пурӣ худоро шукр ба ҳама расид. и шӯрбову и варениву и кулчаҳои очагира намегӣ. بزن سویی به بردگان دمی مومن ва бузургои деҳа худомушона дароз кунад. дар ҳаққи гузаштаҳо, дар ҳаққи саҳмгузаштагиҳо дуо карданд. дар тухмбозӣ ки як анъанаи ҳамин қадима аст, акай Файзулло рости гап ҳамаро бурид. خود کیز گمان کم احمد علی
مونده نباشیم. شما نباید منظری ما تیز باشه دانیو. hangi havalar çıkar bak.